ки бе гуноҳи пури хуна худоё назар ки ябор бинаҳволи Фаластина бинаҳволи мавори мусалмони беғайрата муҳофизат када наметонем кӯдака аврата бомба ай тори Фаластин мебора ранги жола биё маҳди нескунака ту лашкари даҷола ҷигаро хун мешавад дида ҳоли кӯдакора мусалмон порашидани Фаластина нигаҳдора марги мо вори лашкара марги мо вори умад барои наҷот додани мусалмон надорем ғайрат мо фақат тамошобинем мурданон беҳайуда худоё ай бехш нест ки и решаи яҳуда чӣ замон омад ки мардум намебина оромира да гӯши тифли афноҳа овози бомбаву тирай уқа мардуми бечора бехона саргардонай ма чӣ кунам ҷонера ки осуда дар амонай уқа мардум гушнаву ташна да ҳар кунҷ ҳайронай